салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтараку навори имрӯза ҳаст. Бозам инами намуд барашкои новинка омадай ба сангои хамелеон дизайни нав. Нигоҳ кунед. Диден? Аҷоибот фасон. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Нархошон духтаро 160 сомонӣ. Нархи донашай обтонгире бо ёрамо арзон мекунем. На харидоро марҳамат. ба духтарако бо ини цветои нав омадай. Нигоҳ кунед. Ёрам дизайни нав, барашкашам новинка ҳай. Сангошон духтарои хушрӯ хамелеон. ин духтаро бо як намуди барашкаи новинка, нусхаи комбахт гирифтагӣ. Нархи ин духтаро ҳамчунин 3 метрш духтаро 160 сомонӣ. Нархи донаша обтонгире мо чи арзон мекунем. ин духтаро бо як ранги дигари фасони бабочка, нусхаи бабочка. Ирам духтаро нусхаи комбахт гирифтагӣ. Нархи ёрам 3 метрш духтаро 160 сомон. ин духтаро бо як ранги фасони дигари дизайни нави 160 сомона. Бовар ки духтаро айзар бишумора нарха 10 бор такрор мекунам, ба хотире ки дар WhatsApp напурсем бисёр. Ҳамин чанд сомон буд гуфта. Ман ана чанд бор эълон кардам духтарако 3 метри ё духтарои хушрӯ 160 сомонӣ. ин духтаро бо як ранги фасони дига ин коричневый цвет буд, бо ин розовый малина цвет ҳаст духтарако. Ирам бори новинка ҳай. Аҷоибот хушрӯ. ранги асосиш наомадай. Олиам ин малина ҳай. Кам ранг омадаги духтаро.